салом дӯстону мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса тиҷи. 4 футболбози ҳайати асосии барса то ҳол ба қайд гирифта нашудаанд. Камп Nou ба хок яксон мешавад. Тер Штеген дар барселона корномаашро ба охир расонидан мехоҳад. Лапорта сабаби наомадани Мессиро шарҳ дод. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Барои дастгирӣ аз канал лутфан лайк зери ин навор гузошта ҳатман ки обуна шавед. Барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. варзишгоҳи Камп Nou маконе ки кулли таърихи барселонаро дар бар мегирифт. ҷое ки футболбозони ба касе ноошно ба легендаҳо табдил ёфтаанд, ҳамакнун ба хок яксон мешавад. аллакай корҳои назаррасе дар ин бобат анҷом дода шудаанд ва қисмати болоии варзишгоҳ нобуд карда шудааст. гуфти Игнат Петровичи ҷураяка Муҳаммад апокалиптична, лекин дарки оне ки дар оянда ин ҷо Камп Nou замонавӣ қомат меафканад, дили мухлисонро то ҷое ором мекунад. муҳим он аст ки иқтидори ғунҷиши варзишгоҳ аз 99000 то 110000 зиёд мешавад. ин васеъшавии Камп Nou-ро сеюмин варзишгоҳи калонтарин дар ҷаҳон пас аз Наренда-Моди Ҳиндустон бо 132000 ҷойи нишаст ва варзишгоҳи 1 май дар Кореяи Шимолӣ бо 114000 ҷойи нишаст хоҳад кард. мавсими 2023-2024-ро каталониҳо бояд дар варзишгоҳи Олимпӣ ки тақрибан 56000 нафарро ҷой мекунад гузаронанд. дар мавсими 2024-2025 даста ба Камп Nou бармегардад, аммо бояд бо 50% пуррасозии варзишгоҳ бозӣ кунад, чунки корҳо ҳамзамон идома хоҳанд ёфт. корҳои таъмирии варзишгоҳи Камп Nou соли 2025 бояд ки ба пуррагӣ анҷом ёбад. барселона як ҳафта баъд бояд бо ҳайати пурра машқҳои пеш аз мавсимиро оғоз кунад. санҷиши бозингарон, интихоби бозингарони лозима ҳама маҳз дар ҳамин марҳила сипарӣ мешавад, аммо барселона то ҳол якчанд бозингаронро ба қайд нагирифтааст ки дар он рӯйхат 4 бозингари муҳимтаринам ҳастанд. тибқи маълумоти расмии Ла Лига танҳо 13 бозингари барселона барои иштирок дар мавсими оянда сабти ном шудаанд. ба он рӯйхат Марк-Андре Тер Штеген, Жюл Кунде, Эрик Гарсия, Андрес Кристенсен, Педри, Гави, Франк Кесе, Ферран Торрес, Френки Де Йонг, Ансу Фати, Роберт Левандовски, Усмон Дембеле ва Рафиня дохил мешаванд. ин номҳо дар сайти Ла Лига ҷой дода шудаанд. ана барселона бозингарони муҳимтаринро ба қайд нагирифтааст ки онҳо Роналд Араухо, Алекс Балде, Илкай Гюндаган, Иниго Мартинес ва баъзе бозингарони дигар ҳастанд. то ҳалли мушкилоти ҷойдошта каталониҳо 30 рӯз муҳлат доранд. барои роҳ надодан ба мушкилоти ҷиддӣ барселона эҳтимолан фонди музди меҳнати бозингаронро тавассути фурӯши баъзе бозингарони дигар ба таври ҷиддӣ коҳиш медиҳад. ин ба онҳое дахл дорад ки аз иҷора баргаштанд. аз интизориҳо риши бобои ғуломам сафед шуд, лекин барселона ҳеҷ не ки касеро фурӯшад ё аз дар берун кунад. дар бораи фаъол набудани барселона дар фурӯши бозингаронаш гуфтем ва бояд муддаиёни асосиро барои ба иҷора равон кардан ё фурӯхтан қайд карда гузарем. Ферран Торрес, Араухо ва Торе дар барселона ҳам боқӣ монанд, вақти бозӣ гирифтанашон амри маҳол аст. баъди ба нашу баромадани хабарҳои зиёд оиди фурӯхта шудани Торрес ҳамин тобистон, Мундо Депортива илова мекунад ки Хулиан Араухо ҳам барои касби таҷриба ва гирифтани вақти бештари бозӣ бояд ба иҷора равон карда шавад. Луис Рохо аз Марка боварӣ дорад ки Пабло Торе низ меравад. барселона метавонад иҷораи ӯро бо Жирона барои ба даст овардани Ориол Ромео истифода барад. дар маҷмӯъ ҳар се бозингар барои кам кардани фонди музди маош аз бошгоҳ бояд ба дигар даста гузаранд. Араухо шояд кӯшиш кунад ки муҳимияти худро исбот кунад, зеро ӯ ба дастаи асосӣ шомил нест. будани ӯ шояд мушкилоти канори рости хатти ҳимояро беҳтар созад. барселона мехоҳад шартномаро бо дарвозабони олмонӣ Марк-Андре Тер Штеген тамдид кунад. созишномаи амалкунандаи дарвозабон бо дастаи каталонӣ то соли 2025 ба нақша гирифта шудааст. ҷонибҳо гуфтушунидҳоро оид ба тамдиди шартнома оғоз кардаанд. хабар медиҳад Марка.
ба дарвозабони олмонӣ то соли 2028 шартнома пешниҳод карда мешавад. Идеяи роҳбарияти варзишии Барса аз он иборат аст ки Тер Штеген дар ҳайати ин даста карьераи худро ба анҷом расонад. Дарвозабони олмонӣ Тер Штеген соли 2014 ба Барселона гузашт. дар мавсими гузаштаи Ла Лига ӯ 38 бозӣ анҷом дода 18 голро аз дарвозааш берун сохтааст. дар умум нақши ӯ дар муваффақияти Барса калон буд. инҷо гап сари нигоҳ доштани ӯ не, балки бо шартномаи дарозмуддат даста мехоҳад ки маоши камтар ба Тер Штеген пешниҳод кунад. Барса медонад ки бо кадом роҳҳо мақсадҳои асосии худро ҷорӣ созад. Президенти Барселона Жоан Лапорта дар интервюи худ ҷузъиёти ба Барселона барнагаштани Мессиро шарҳ дод ва мо онро бари шумо пешкаш мекунем. Биёед ба суханони Лапорта гӯш диҳем. имкони бозгашт вуҷуд дошт. Лео инро мехост, падарашам мехост, аммо вазн каме душвор буд. мо намехостем ки корҳо мисли дафъаи гузашта шавад ва ба онҳо хабар додем ки дар аввалин фурсат бо онҳо тамос хоҳем гирифт. чанд вақт гузашт. баъди ба мувофиқа расидани шартнома Хорхе Месси ба назди ман омада гуфт ки Лео ба Интер Майами мехоҳад равад, зеро ӯ чанд мавсими хело вазнинро дар Париж гузаронид ки фишор булааш зиёд равона шуд. дар Майами ӯ оромтар хоҳад буд. бо вуҷуди он ки ӯ мехост ба Барса гузарад, Лео нороҳат буд ки як соли дигарро дар зери фишори зиёд мегузаронад. акнун мо кӯшиш мекунем ки бозии хайрбодиро бо иштироки Лео ташкил кунем. Лапорта ният дорад ки бо иштироки Месси бозии охиринашро ташкил кунад ки мухлисон сазоворона бо Лео хайрухуш кунанд. ҳоло Месси дар он тарафи уқёнус барои истироҳат рафтааст ва мебинем ки корҳо чӣ гуна ранг мегиранд. пайгири канали мо бошед то аз кӯчактарин навгонию хабарҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед.